Добро. Сними, пожалуйста. Не снимайте телефоном, ребята. Да, снимай. Кардим. Рости гап дар ҷои воқеъ омадем. Ина аз ҳамон ҷо даромадагӣ бача обозӣ кардагӣ. Ина хушрӯ гир ба навор. Аз ҳамон тараф даромадагӣ омада, яъни мурдаи аз ҳамин тараф буровардагӣ. Дальше идите, пожалуйста. ассалому алайкум бародарои азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соҳ саломат ҳастен. Бародарои азиз, апои муҳтарама ва хоҳаракон, хоҳиш мекунем аз ҳар якҳояки шумо ки ҳамин навори моро паҳн кунед, ҳамин навори моро лайк бизанед ки шутоби паҳн шавад. Бародарои азиз, ҳамин лайк, комментария ягон чиз мада ҳеҷ намераса бародаро. Просто ба хотире ки алҳамдулиллоҳ ҳастанд ҳамин хел шермардое ки дастгирӣ мекунанд, аллоҳ дар умру ҷоншон баракат да кори ҳамин бародар яъне ки буд мешавад. Ҳамин бародармона нигаҳ кунем бародарои азиз. Ёру рафиқо шумо нағз медонед ки ҳамин бародар яъне ки на падар дорад, на модар дорад. ҳамсараш бечора ҳомиладор ҳози худаш дар як ситуатсияе ҳастанд ки тобакам худо хай аллоҳ худаш медонад. Бародарои азиз, хайра медонем ки дар сағираҳо кардан дар кор. Темболи ҳамин бародар дар ов ғарқ шудаги кадоме ки бишносенаш хай бидроен бибиненаш. Ма посилка дар телеграма мемонам шербачаҳо бидроен бибиненаш. хоҳиш мекунам аз шумо ки ҳамин навори мара паҳн кунен, навора дал шиша тамошо кунен. шербачаҳо саҳми хитона бигзоренда ҷасади ҳамира ба Тоҷикистон равон кунанд. Ва баъдан бародарои азиз, аллоҳ шоҳид аст ки ба хотире мекунем ки ҳамин бечора, ҳамин бародар раҳматӣ як ҳамсаре доштае ки аллоҳу акбар, тамом ҳамон ҳамсарашда бечора ҳомиладор будай ҳамро ягон ёрдам мешавад. бародари азиз, хоҳиш аз шумо мекунем ба 500 рубл 1000 рубл ҳеҷ ка ҳеҷ ҷош кам намешавад. худо нигаҳбонтон боша. илтимос мекунем ҳамин лайки комментариятона бизанед. иншоалло ки худаш ҳаст шербачаҳое ки 100 рубл, худ 50 рубл, худ 10 рубл, худ 5000, худ 1000 рубл иншоалло ки мегзаронанд. алло баракатонта. худованд нигаҳбонтон боша. номрои худшонай картаи худшонай занг шумо бизанем. бародари азиз, як бародари ҳамуҷа қадрдон, як бародаре ки бигем ки ҳамин масъаларо пеш бурдестай айдем би ҳамин ҷасадай бо иншоалло ки ма шумо да ишон метавонем ки чӣ хел рафт дар дайро обозӣ мекунад. бародари азиз дар ҳамуҷа ғарқ мешавад. хай бародаро, ба як гуфте ки ӯ намедонам дар пӯш чизи риск гирифтай, аллоҳу аълам ҳеҷи гуфта наметавонам. бародаро ҳозир як калима гап бигӯй, сразу мегиранд мебаранд хабарат мерасонанд ки ин хеле наву хеле итаре утаре як гапа 100 гап мекунанд. барои ҳам қадар бародари азиз чӣ гуфтанем, як ҷо овозӣ мерен, як ҷои чӣ мерен, дамгирӣ мерен, эҳтиёт кунед хитона бародари азиз. худ ман намедонам уҷа чӣ қара аст, кам аст, чӣ хеле аст нест, но эҳтиёт меганда. эҳтиёт ними ҳаёт. эҳтиёт кунем бародаро. ҳеҷ ка намесӯза, фақат падару модар месӯза, фақат зану фарзанд месӯза. кӯшиш кунен шерои нар ҳамин фарзандотон дигар касоро падар нагӯ. худо нигаҳбонтон боша. дар амони аллоҳ бошед.